ассалому алейкум ҳамдиёрони арҷманд. нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ ба шумо оиди муҳимтарин самтҳои фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ, хусусан ошкорёбии ҷиноят давоми рӯзҳои охир маълумот медиҳад. бо шумо ҳастам Моҳрухсор Таваллузода. таҷрибаи ҳаётӣ борҳо исбот намудааст, ки риоя накардани меъёр ҳангоми истеъмоли машруботи спиртӣ оқибати нохуш дошта метавонад. аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Фархор дар якҷоягӣ бо кормандони мақомоти прокуратураи ноҳия як далели содир намудани ҷинояти одамкушӣ дар ҳолати мастӣ ба қайд гирифта шуд. полковники милитсия Офоқи Қодириён оиди ин ҷинояти махсусан вазнин гузориш омода намудааст. аз меъёр зиёд нӯшидани машруботи спиртӣ дар бештари маврид ба ҳодисаҳои нохуш анҷомида, ҳолатҳое мавҷуданд, ки шаҳрвандон ҳангоми мастӣ даст ба ҷиноятҳои сангин заданд, ҳатто ба одамкушӣ. чунин як фоҷиаи даҳшатбор санаи 10 июни соли ҷорӣ шабона тахминан соатҳои 21 дар ноҳияи Фархор ба вуқӯъ пайваст. бо ворид гаштани хабари телефонӣ ба шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи мазкур, гурӯҳи фаврию ҷустуҷӯӣ дар ҳайати кормандони милитсия ва прокуратура ба ҷои ҳодиса ҳозир гардиданд. муайян карда шуд, ки Назаров Сайвали Хушбарович соли таваллудаш 1964 истиқоматкунандаи кӯчаи Бобоҷон Ғафурови ноҳияи Фархор, ки пайваста ба нӯшидани машрубот машғул шуда муҳити носолими оилавиро ба миён оварда буд, он шаб низ дар ҳолати мастӣ ба манзили истиқоматиаш дар суроғаи дар боло зикршуда омада духтараш Назарова Шаҳноза соли таваллудаш 1999-ро, ки ба касалии рӯҳӣ гирифтор буд ва маъюби гурӯҳи якум маҳсуб меёфт, бо калтак мавриди латукуб қарор додааст, ки дар натиҷа духтараш аз зарбаҳои бераҳмона ва гирифтани ҷароҳатҳо дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. аз ҳама таассуфовараш ин аст, ки духтари маъюб аз хурдӣ аз муҳаббати модараш дур, ки бар асари беморӣ аз дунё гузашта буд, зери назорату тарбияи падари ҷоҳил чӣ азобу уқубатҳоеро аз сар гузаронидааст. задам хеле так пошта задам Китфиче задам, чурас да уча сариш дари, ише наведу. Ракаши чид мак чи кадам. Овшоварну, даведу рафтум ба сари ҳамсояра. вобаста ба ҳолати мазкур дар прокуратураи ноҳияи Фархор нисбати Назаров Сайвали парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 104 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир яке аз муосиртарин шаклҳои ҷинояткорӣ ва пурхавфтарин амал барои ҳаёту зиндагии солим ба шумор рафта, ба саломатӣ ва шароити иқтисодиву иҷтимоии мардум таҳдид мекунад. як гурӯҳ нашъаҷалобон, ки аз шаҳрвандони Тоҷикистон ва хориҷ иборат мебошанд, боздошт гардиданд. боздоштгардидагон дар паҳну фурӯши 30 килограмм навъҳои гуногуни воситаҳои нашъадор даст доранд, ки аз ҷониби раёсати кофтгоҳи ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ боздошт гардиданд. гузориши навбатӣ дар ин хусус. ҷиноят кирдор ё ҳаракати хатарноке аст, ки дар заминаи содир шудани он саломатии аҳолӣ, оромии ҷомеа, авҷ гирифтан ва ё зуҳур кардани дигар кирдорҳои махсусан хатарнок, алоқаманд бар зидди осоиштагии рӯҳу равони инсон, фаротар аз ин ба муносибати неки байни кишварҳои олам таҳдиди ҷиддиеро ба вуҷуд меоварад. ҷинояти муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашаддор, моддаҳои психотропӣ ё прекурсорҳо таърихи тӯлонӣ ва хатари осебпазир дошта, ин шакли ҷиноят, нашадҷалобӣ, ҳудуд ва марзи муайянеро не, балки сайёраро ба ташвиш овардааст. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, бахусус милитсия яке аз сохтори муборизабаранда бар зидди моддаҳои нашаддор буда дар раванди фаъолияти шабонарӯзӣ роҳ усулҳои гуногуни хизматӣ, оперативӣ андешида мешавад, то пеши роҳи гардиши ғайриқонунии моддаҳои нашаддор гирифта шавад. ҳафтаи равон дар натиҷаи як амалиёти бо барораи оперативии кормандони шуъбаи сеюми раёсати кофтгоҳи ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ фаъолияти як иттиҳоди ҷиноятӣ нашаҷалобони байналмилалиро дар ҳайати 5 нафар муайян ва аз ин рақам 3 нафар гумонбар дастгир карда шудааст. иттиҳоди нашаҷалоби байналмилалиро шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Сапаров Шоибердӣ Очилдиевич соли таваллудаш 3 марти соли 1986 сокини деҳаи Нақшбандон ҷамоати деҳоти 10-солагии истиқлоли шаҳри Турсунзода роҳбарӣ мекардааст. ин нашаҷалоби байналмилалӣ ҷустуҷӯшаванда Шоибердӣ Сапаров бо шахси боваринок хеши наздики худ ҷустуҷӯшаванда Сапаров Аброр соли таваллудаш
8 августи соли 2001 сокини шаҳри Турсунзода иттиҳоди ҷиноятии Нашаҷалобро аз ҳисоби шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон ташкил карда воситаҳои гуногуни нашъатдорро дар ҳаҷми махсусан калон ба кишварҳои хориҷ интиқол медоданд. аъзоёни иттиҳоди ҷиноятии Нашаҷалоб Саидов Шоҳҷаҳон Собирҷонович соли таваллудаш 20 июли соли 1998 сокини маҳаллаи 9 шаҳри Турсунзода, Ниёзқулов Саид Чориевич соли таваллудаш 9 феврали соли 1994 сокини ноҳияи Қумқурғон вилояти Сурхандарё шаҳрванди ҷумҳурии Ӯзбекистон пеш барои содир кардани ҷиноят бо моддаи 223 ғайриқонунии убури сарҳад ва вайрон намудани қоидаҳои гумрук моддаи 182 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Ӯзбекистон суд шудааст. Қодиров Мусулмон Бадреддинович соли таваллудаш 17 октябри соли 1994 сокини ноҳияи Қумқурғон вилояти Сурхандарё шаҳрванди ҷумҳурии Ӯзбекистон пеш барои содир кардани ҷиноят бо моддаи 277 авбошӣ ва 168 қаллобӣ кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Ӯзбекистон суд шудааст. пас аз дастгир шудани гумонбарони манзуршуда дар ҳудуди ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон аз махфигоҳи автомошини тамғаи Мерседес Бенз ки ба Сапаров Аброр тааллуқ дорад ва таҳти идораи гумонбаршуда Саидов Шоҳҷаҳон қарор дошт 30 килограмм воситаҳои гуногуни нашадор, аз ин 23 килограмм ҳашиш ва 7 килограмм афюн дарёфту мусодира карда шуд. барои амалисозии ҳар як амали нақшаи Нашаҷалобӣ роҳбари иттиҳоди ҷиноятпешаҳ маслакони худро вазифаҳои муайян додааст. Писартағоям Аброр маро ба гурӯҳи Нашаҷалобӣ даъват кард ки вазифаи ман наркотикҳоро аз шаҳри набояд то ҷои гуфтагишон сапровожат карда мерафтам. Вазифаи ман ҳамин буд ки пешпеши мошини вай бояд ба мошини Аброр Кемриаш раҳ гашта раҳа бояд гуфтанам дар кор буд ки дар роҳ ягон пост ҳаст ё ки ягон милиса ҳаст бояд огоҳиш медодам. Кори ман ҳамин буд. Ман ин корро 8 маротиба кардам. Мо наркотикро шабона аз шаҳри Нав мегирифтем, ба шаҳри Турсунзода мебурдем. барои ҳамин роҳбаладии ман Аброр ба ман ба миқдори $5000 барои операсияи падарам ёрдам дод. Охирон маротиба бо супориши Аброр 30 килограмм наркотикро бо ду граждани Ӯзбекистон аз шаҳри Турсунзода бояд ба шаҳри Туз бурда расондам дар кор буд. Бар ивази ин кор да ман $200 пул ваъда карда буд. Мо дар роҳ рафтем ки дар ноҳияи шаҳри Туз моро дастгир карданд. ба ин иттиҳоди ҷиноятии Нашаҷалоб ҷалб шудани шаҳрвандони кишвари ҳамсоя бесабаб нест. роҳбари иттиҳоди ҷиноятпеша ҷустуҷӯшаванда Шоиберди Сапаров қаблан бо яке аз шаҳрванди ҷумҳурии Ӯзбекистон Эргашев Наим Чориевич воситаҳои нашъатдорро дар ҳаҷми махсусан калон ба кишварҳои хориҷ интиқол медоданд. Наим Чориев ҳангоми интиқоли 65 килограмм воситаи нашъатдор соли 2024 аз тарафи сарҳадбонони ҷумҳурии Ӯзбекистон ба ҳалокат расонида шудааст. нишондоди бародари марҳум аъзои иттиҳоди ҷиноятӣ Ниёзқулов Саид Чориевич вобаста ба ҳолати рухдода далели раднашаванда аст. Ниёзқулов Саид Чориевич 1994 yil Surxondaryo viloyati Qumqurg'on tumanida tug'ilgan. Shoberdi akam otib tashladi soldat. Shoiberdi бо бародарам Наим Ниёзқулов якҷоя Нашаҷалобӣ мекарданд. барои Нашаҷалобӣ ва ғайриқонунӣ гузаштани сарҳад вақте бародарамро сарҳадбонони ӯзбек ба ҳалокат расонинданд, Шоиберди аз бародарам $9000 қарздор буданд. ман вақте қарзро пурсидам, ӯ ба ман гуфт ба Тоҷикистон биё, як кор аст, ҳаморо якҷоя мекунем, қарз ва зиёдати маблағ бароят медиҳам. баъд ман рафиқам Мусулмон Қодировро ҳамроҳам овардам ба шаҳри Турсунзода. шоимардону Аброр ба воситаи телефон моро бо Шоҳҷаҳон шинос карданд. ману Мусулмону Шоҳҷаҳон чанд рӯз дар Турсунзода истодем. супориш доданд ки 30 килограмм воситаи нашъатдорро аз Турсунзода ба ноҳияи шаҳри Туз бурда як нафар бобо ҳаст ба вай расонед ва ӯ воситаи нашъатдорро ба Ӯзбекистон мегузаронад. барои ин корро анҷом додан бобо бояд $3000 маблағ мегирифт. ману Мусулмону Шоҳҷаҳон 6 июн 30 килограмм воситаи нашъатдорро аз Турсунзода гирифта ба ноҳияи шаҳри Туз рафтем. дар роҳ кормандони милитсия моро дастгир карданд. Men Qodirov Musulmon Bahriddin o'g'li 1994 yil 17 oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Surxondaryo viloyati Sarasot tumanida tug'ilganman. $1000 men sizga beraman dedi. Problemalaringizdan qutulasiz, moshinangizni zalogdan olasiz, kvartira pulingizni berasiz. Har oy $100 berardim kvartiraga. Keyin
рафиқам Саид ки бо ӯ дар маҳбас шинос шуда будам гуфт ба тоҷикистон меравем, як кор аст. ҳамроҳаш омадам, баъд дар шаҳри турсунзода гуфт ки ҳамон кор нашаҷалобӣ аст. супоришро ки иҷро кардем маблағи калон мегирем. ман ки аз бонк қарздор будам розӣ шудам. чорабинҳои оперативии кормандони раёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ бо дарёфти 30 килограмм воситаҳои гуногуни нашаддор анҷом наёфт. ҳангоми аз назар гузаронии ҳуҷраи муваққатии зисти аъзони ин иттиҳоди ҷиноятӣ дар маҳаллаи 9 шаҳри турсунзода маводҳои гуногуни кимиёӣ, тарозу, сафедаи қанд, халтачаҳои латтагӣ ва селофанӣ, элак, муҳр бо навиштаҷоти 3-9 ки дар нишондоди гумонбаршуда Шоҳҷаҳон Саидов пурра равшан мегардад пайдо карда шуд. ҳамин сахни пудраро мо гирифта бо героин хуш мекардем, аралаш мекардем. баъди ба героин аралаш кардан онҳоро ба пакет андохта меандохтем, даҳанша мебастем. баъде ки аз сабабе ки печат да ин намегузарад, баъд аз он ба латачаҳо андохта дар болош ҳар як печати 3-9 мезадем, маҳкам мекардем. барои качеству ва хушрӯ шуданаш, хуб шуданаш печати 3-9 мо мезадем. барои сахни пудраро бо героин аралаш кардан аз Россия мутахассисо ҷалб карда мешуд. аз Россия мутахассис ҷалб мекардан Аброр. ва барои вазнҳоро аниқ кардан ба тарозу мемондем. Аброру шоберди супориш медод, мо ҳамин корҳоро мекардем. барои дастгир кардани роҳбари иттиҳоди ҷиноятии нашадҷалоби байнулмилалӣ Сапаров Шоибердӣ, Сапаров Аброр ва дигар ҳамшарикони ин ҷинояти махсусан вазнин чорабинҳои оперативӣ идома дорад. ҳафтаи рамон низ дар пайи гузарондани корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ба кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе муяссар гардид ки аз интиқол ва фурӯши миқдори махсусан калони маводҳои нашъадор пешгирӣ намоянд. Сироҷдини Шакурӣ дар ин бора гузориш медиҳад. муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор хатари бузургест ки ба нашаманд гардидани ҷавонон аз байнравии солимии ҷомеа ва халалдор гаштани суботу оромӣ равона гардидааст. афроди ҷиноятпеша ва гурӯҳҳои ғаразноки нашаҷаллоб мехоҳанд аз фурӯши воситаҳои нашъадор манфиатҳои калони молиявӣ ба даст оварда зиндагонии осоишта дошта бошанд, вале бегумон аз он ки манфиати бар ивази нашаманду ба мусибат гирифтор намудани шаҳрвандони зиёде ба даст меоянд, ҳеҷ гоҳ бақо нахоҳад дошт. вобаста ба ин кормандони шуъбаи мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз рӯи маълумот ва ахбороти оперативӣ як гурӯҳи нашаҷаллоби трансмиллиро таҳти коркардҳои оперативӣ қарор дода ахиран ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. дар натиҷа ҳадафҳои ғаразнок ва ниятҳои нопоки нашаҷаллобон барбод дода шуданд. кормандони милитсия зимни интиқол додани воситаҳои нашъадор дар ҳаҷми махсусан калон Исоев Арсонбек соли таваллудаш 1982 ва Адҳамов Аваз соли таваллудаш 1979 истиқоматкунандагони шаҳри Панҷакентро дар ҳудуди шаҳри Душанбе дастгир намуданд. дар маҷмӯъ аз ин гурӯҳи нашаҷаллоб дар ҳаҷми 100 килограмм воситаҳои нашъадори навъи афён дарёфт ва мусодира карда шуданд. коркардҳои оперативӣ чеҳраи дигари аъзои ин гурӯҳи нашаҷаллобро шиносоӣ намуд. шаҳрванд Каримов Бахтиёр соли таваллудаш 1983 бо дигар гурӯҳҳои нашаҷаллоби хориҷӣ робита дошта, маҳз бо раҳнамои ӯ ин ду нафар дастгир шуда ба қабул ва интиқоли воситаҳои нашъадор машғул буданд. айни замон Каримов Бахтиёр дар хориҷи кишвар қарор дошта бо мақсади ба ҷавобгарӣ ҷалб намудан коркардҳои оперативӣ ҷараён дорад. нисбати ин гурӯҳи нашаҷаллоб тибқи талаботи моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад.
با دایر نمودن یک قطار چرابین‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان ریاست کافتگاه جنایتی وزارت کارهای داخلی معین کرده شد که خلیل و مظفر سال تولدش 1995 اقامت کننده محله گلبوته شهر دوشنبه خود را همچون مولای جنبرار میان مردم بیسواد و خرافات پرست معرفی نموده با استفاده از دین مبین اسلام همچون نقاب در منزل زیست خود و منزل‌های خود کارافتادگان با راه مکر و فریب داخانی و جنبراری و بخت‌کشایی کرده نسبت زنان کارافتاده دست درازی می‌کرده است. از جمله خلیل و مظفر به منزل زیست یک نفر جوان دختر رفته با استفاده از باوری دینی با راه مکر و فریب به ناموس او دست درازی کرده است. من 9 سال در محبس شهر مسکو شده برآمدم. بعد از برآمدن و برگشتن به وطن خاله مرا التماس کرد که همین دختر من خان کسلی روی دارد، جن دارد. من همون چی سورایی که میدانستم خواندم. من قطعی همین دختر 2 بار هم خوابگی شدم. یک بار پیش رمضان بود در خانه‌شون، دوم بار ما بین ماه رمضان بود. از روی نقل بازداشت شده او معلومات دینی نداشته تنها با دانستن چند آیت قرآن به چنین مردم فریبی مشغول گردیده است. اینچنین رفت تفتیش معلوم نمود که او در فدراسیون روسیه طبق طلبات ماده 228 کودکس جنایتی فدراسیون روسیه یعنی انتقال واسطه نشأه‌دار صورت شده است. این حال اید این قضیه کارهای تفتیشاتی ادامه دارد. در دوره چرابین‌های مقصدناک کارمندان واحد مخصوص وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان قانونشکنی بسیاری از رانندگان آشکار گردید. از رفت سنجش کارمندان این نهاد گزارش نوبتی را تماشا کنید. با مقصد پیشگیری صدمه‌های نقلیاتی، آشکار نمودن قاعده‌ویرانکنی‌های داخل حرکت در راه و به تنظیم درآوردن حرکت واسطه‌های نقلیات، اینچنین برطرف نمایی فعالیت غیرقانونی تاکسی‌هایی که با لوحه‌چه‌های خودسازی 3 و 8 در خیابان رودکی و دیگر کوچه و راه‌های اتومبیلگردی پایتخت از جانب یک زمره رانندگان واسطه‌های نقلیات سبکروی شخصی به راه مانده شده است که این حالت به وضع صدمه‌ناک و انتظام نقلیاتی و به حرکت و فعالیت اتوبوس و ترولبوس‌های جمعیتی پایتخت خلل وارد می‌کند. طی روزهای اخیر از جانب کارمندان واحد مخصوصی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در خیابان رودکی شهر دوشنبه کارهای فهماندهی و خدمتبری به راه مانده شده منتظم ادامه دارد. همه روزه کارمندان واحد مخصوص وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در خیابان رودکی شهر دوشنبه جهت پیشگیری صدمه‌های نقلیاتی، برطرف نمودن تنبشه‌های واسطه‌های نقلیات در راه‌های اتومبیلگردی پایتخت، آشکار نمودن قاعده‌ویرانکنی‌های داخل حرکت در راه خدمتبری نموده نسبت رانندگان واسطه‌های نقلیاتی قاعده ویران کن طبق ماده های 332 330 510 324 و دیگر ماده های داخلدار پروتکل های ویرانکنی مأموری ترتیب داده شده. واسطه های نقلیاتی آنها با میدانچه های نگهداری موقتی واحد مخصوص وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان دسترس کرده میشوند. مورد به ذکر است که وقت‌های اخیر بعضی رانندگان واسطه‌های نقلیاتی سبکرو علل خصوص جوانان دیده و دانسته طلبات قاعده‌های حرکت در راه را دغلانه صرف نظر نموده واسطه‌های نقلیاتی خود را در قطار دوم و سوم راه در سر گردش و در زیر علامت‌های راه که باز ایستادن منع است گذاشته به دیگر اشتراکچیان حرکت در راه مانع به میان آورده باعث تنبشوی راه‌های پایتخت می‌گردند. بنابراین کارمندان واحد مخصوصی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان هنگام خدمتبری رانندگان را که هنگام حرکت در راه طلبات قاعده‌های حرکت در راه را منتظم صرف نظر نموده اینچنین به قاعده‌ویرانکنی‌های دغل راه دادند یا خود به مسافرکشانی غیرقانونی مشغولند بازداشت نموده نسبتشان طبق ماده‌های 330 332 510 324 و 511 کدکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان پروتکل‌های مأموری ترتیب داده واسطه‌های نقلیاتشان را به میدانچه‌های مخصوص نگهداری واسطه‌های نقلیات واحد مخصوص دسترس نمودند. موافق نقشه جابجاگذاری واحد مخصوصی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در خیابان رودکی شهر دوشنبه خدمت می‌بردیم. هنگام بازداشتی واسطه نقلیات که رقم‌های دولتیش 0655 LNW 01 میباشد راننده‌اش قربانوف میباشد با مسافرکشانی غیرقانونی مشغول بود. نسبت راننده مطابق ماده 510 پروتکل مأموری ترتیب داده شده واسطه نقلیات به میدانچه نگهداری واحد مخصوص وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان دسترس کرده شد. هموطنان عزتمند، راه قانونی زندگی را هر کسی انتخاب کرد او را آینده درخشان انتظار است. با میلیسیا همکاری نمایید. تا دیداری نوبتی خیر.